Михаил Мишустин пешниҳод кард, ки барои муҳоҷирон бо тарзи электронӣ карда шавад. ҳозир агар ҳама документҳо торӣ боша, регистратсияат фалшивӣ набоша ва дар база қайдаш боша, 99% оилаҳое ки ҷудо мешаванд ҳамин хеланд. Мисол: ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монда то охирша тамошо кунед. баҳри шумо ахбороти нав пешниҳод мекунем ва баъдан ба саволҳои роикардагитон ҷавоб мегирем. аввалан оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай камтара гап мезанам, нагзаронем то охирша тамошо кунем. имрӯз ва пагоҳ охирон рӯзи аксия дар конкурси ма мебошад. ба 1500 рубл 25 жона билетон метиҳем. шумо чӣ қадаре ки бисёр билет харидем, шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебирояд. сумтона партофта чектона дар ҳамин ватсап роӣ мекунем, ҷошда билетҳои шуморо равон мекунанд. аз ҳаматон як бори дигар хоҳиш мекунам, ки як дастгирӣ дигар кунед, як ҳаракати дигар кунед, билетҳои мо тамом шава, мо финала аниқ мекунем. бисёри нафарҳо дар ватсап менависонанд, ки билет ҳаст ё ки не. ин савола нанависонед. билета бихар ва чекта дар ватсап роӣ ки тамом. конкурс ҳамагӣ 68 дона приз дорад. 2 мошин, конвертҳои пулӣ ва 10 телефон. 5 нафаре ки бисёр билет мехаранд, моро хат ба Дубай метиҳемшон ё ки сумиро хата дадастшон метиҳем. ба ҳамин хотир истифода бубарен, шанса ба 5000 ба 10000 рубл билет бихарен. ин барои фоидаи худтон мебошад, ки шуморо хати Дубай бурд мекунед. ҳаматонда муваффақият. Мишустин гуфт: кабинаи вазирон муҳимтарин лоиҳаи қонун дар боби сиёсати муҳоҷиратро омода карда истодааст. яъне ки сарвазири Федератсияи Русия қайд намуд, ки кабинаи вазирони Федератсияи Русия махсус барои муҳоҷирон як қонуни нав омода кардастанд. илова бар ин, Мишустин афзуд: ҳукумат як қатор пешниҳодҳоро барои такмили сиёсати муҳоҷират барои пешниҳод ба сарвари давлат омода мекунад. барои ҳалли самараноки вазифаҳои ба миён гузоштаи президент, тамоми фикру ақидаҳоро ба инобат гирифтан лозим аст, гуфт Михаил Мишустин. ӯ эълон дошт, ки мақомот барои ҳадди аксар ба шакли электронӣ гузаронидани расмиёти гирифтани шаҳрвандӣ ва ҳуҷҷатҳои иҷозаи иқомати вид на жительства, ҳуҷҷатҳои расмиёти кор ва таври чораҳо меандешанд, то ба мардум роҳаттар карда шавад. яъне ки вид на жительства гирифтан ё ки регистратсия кардан ё ки патент супоридан, Михаил Мишустин пешниҳод кард, ки барои муҳоҷирон бо тарзи электронӣ карда шавад, ки кори муҳоҷиронро хела осон мекунад. қаблан раиси ҷумҳурии Федератсияи Русия Владимир Путин гуфта буд, ки афзоиши шаффофияти расмиёти маъмурӣ марбут ба муҳоҷират назорати муассартариро таъмин карда ба амнияти миллии Русия таъсири мусбат мерасонад. ва инчунин қайд намуданд, ки дар бораи зарурати арзёбии ҳамаҷонибаи соҳаи муҳоҷират изҳори назар кард. президент бояд муайян кард, ки барои кадом мутахассисон дар кадом минтақа ва соҳаҳо талабот хос аст. онҳо бояд чӣ гуна салоҳиятҳоро дошта бошанд, ба сатҳи таҳсилоти онҳо чӣ талаботҳо лозиманд ва маданияти умумӣ. инчунин барои нафарҳое ки дар Федератсияи Русия таҳсил карданӣ мешаванд ё ки таҳсил мекунанд, президент қайд намуд, ки пурсон шаванд, ки чӣ намуд ихтисосҳо серталаб мебошанд ва ҳамун ихтисосҳо барои омӯзиши ҳамун шаҳрвандои хориҷӣ ба миён гузошта шаванд. дар ин бора нахуст вазир Михаил Мишустин зимни як гузориши солона дар Думаи давлатии Федератсияи Русия изҳори назар кардааст. акнун хондани комментарияҳоро шурӯъ мекунем. як кас нависондай, агар қарз дошта бошид, дар суд падават карда бошанд, аплатит кунӣ, депортатсия мекунанд ё хона рафтанда проблема мешавад. дар ҳолате ки дар суд метиҳанд ва ба воситаи суд қарза пардохт мекунӣ, не, депортатсия намекунанд ва ягон мушкилирам намешавад. солеҳзода нависондай: ассалому алайкум Сорбон дода, раҳмат ки шумо ҳастед. худо нигаҳбон бошад шуморо дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон. ҳазор раҳмати калон шуморам худованд нигаҳбон бошад. миннатдорам аз касое ки моро дастгирӣ мекунанд ва доим суханҳои моро қабул мекунанд. амина нависондай: акай Сорбон, илтимос саволи мада ҷавоб диҳед. суми патента пешакӣ супорӣ, не ки чекҳои патент гум шида бошанд, ягон проблема мешавад. дар ҳолате ки ту пешакӣ пардохт карда бошӣ ва чекҳош гум шидагӣ бошанд, вай дар база сахранит ҳастай, ягон мушкилӣ намешавад. ҳумайнӣ нависондай: ассалому алайкум акаҷон, ман савол додам, ки видварение аз чанд то чанд вақт мешавад?
шумо ответ надодем. Лекин як чизи дигар ки бо статьяи 18 суд бур будама 3 моҳа гуфтам ман чихе проверка кунам запретма акаҷон ягон тавсияти барои проверка кардан та проверка кардан наметонӣ ки айте чанд моҳа ё ки чанд сола яъне ки тира 3 моҳа агар ҳамун судяе ки қарор бировардагиаи гуфтагӣ бошад значит 3 моҳа ведвареният кардагиам. Юлдошов нависонда: ассалому алейкум ака бис бошид ҳамин саволам метунам. Мара ба регистрацияи фалшивӣ суд кардам. Дар суд 6000 штраф кардам, платит кардам. Агар патента продлит кунам, метиям ман официально кор мекунам. Ҳозир ҳама документом туурия. Ҳозир агар ҳама документҳо туурӣ боша, регистрацият фалшивӣ набоша ва дар база қайдаш боша, бале, ягон мушкилӣ намешавад, метавонӣ бародар. Ферҷон нависонда: ассалому алейкум акаҷон, финали конкурса кай баргузор мекунӣ? Билет ҳастай оли ё ин ки не? Бале бародарои азиз, билет ай конкурси ман ҳастай ва ман ай шумо ҳамин қадар чиз мехоҳам ки дастгирӣ кунем тезтар билетҳои ман тамом шавад ва ман финала аниқ кунам. Дар аввали видео оиди картаи Сбербанк, оиди билетҳо гап задагиам. Ман боварӣ дорам ки шумо мана дастгирӣ мекунед. Ман барои шумо хизмат мекунам, мисол ҳамин қадар кӯмак мерасонам, шуморам хизмати худтона бирасонем, билет бихарем, тамом. Қосимов нависонда: ассалому алейкум ака, патенти Питер боша, ман метавонам дар Москва биём, ай нав мекунам патент. Дар ҳолате ки ай Питер патент гирифтагӣ ва ба Москва сафар кардӣ омадӣ, барои кор фаъолият кардан патент ай сари нав аз Москва мегирӣ. Ҷуразода нависонда: якаи сорбон ягон амнистия намешавад нашоду виез маҳкам боша, виездора ҳуй мекунам ё ин ки не? Айни ҳол пешниҳод шидагӣ, лекин қонуни авфи муҳоҷирон ба имзо расидагӣ нест ва қабул шидагӣ нест. Азизҷон нависонда: ассалому алейкум ака, меган трудовой надошта бошӣ, 2 моҳ пас патент аннулировад мешавад, ростай? Не, аннулировад намешавад. Дар ҳолате ки трудовой договор надорӣ, минусаш ҳамияе ки мақсад ту граница мегзарӣ, баъд патента ай сари нав продлит мекунӣ. Ҳакимова нависонда: ассалому алейкум акаи сорбон, аввало худованд шумора нигаҳбон бошад. Ва як савол дорам, ай хона омадам, мигратсионкамда работа нависондам, патент накардам, бо граница бурам, биём 3 моҳи дига бесам хона, ягон саг нақапам, хона рафтан дар аэропорта запрет мекунанд ё не? Дар ҳолате ки ягон милитсия шуморо дастгир накуна, ҳеҷ кас огоҳ намешавад ки шумо чанд қадар вақт дар иҷа биденед, чанд қадар вақт пеш ворид шидагӣ биден. Ҳамин гап ҳамияе ки агар талаб кардани ҳуҷҷат дар айди ғалт идем, тамом, баъд ҳамин вақт мушкилӣ мешавад. Манучер нависонда: ассалому алейкум ака, додарам 17 солае, Москва омад 1 моҳ пас 17 шид, патент кардан нашид, ФМС-да гуфтан ё 10,000 штраф меспорӣ ё граница меравӣ. Ака граница рава, ягон проблема намешавад. 10,000 штраф ба хотири гуфтагиам ки уже 1 моҳ зиёд истодагиае. Мисол шаҳрванди хориҷӣ вақте ки вориди Россия мешавад, 1 моҳ муҳлат дорад ки патент бигирад. Зиёда аз 1 моҳ шававу баъд ҳуҷҷат пешниҳод кунад, 10,000 штраф меспорад. Дар ҳолате ки граница бигзарад, не, ягон проблемарам намешавад. 2,15 1,30 меғалтад. Хубаш штраф биспора, бе граница гузаштан патент мегирад. Давлатов нависонда: ассалому алейкум акаи сорбон, виеза маҳкама кай авф мешавад мегуфтед? Бародарои азиз, оиди ҳамин масъала хоҳиш мекунам савол натиҳен, чунки ман дар ҳар видеоҳом мефаҳмонам ва мегӯм ҳамаша. Бахтиёр нависонда: ассалому алейкум сорбон, оиди виза агар донед ба ман фаҳмонед. Ман мехоҳам ба Фаронса равам, аммо чӣ гуна намедонам. Мутаассифона намедонам сафар кардан ба Франсия чӣ хелай дар уҷа кор карда мешавад ё ки не, намедонам, маълумот надорам. Як каси дигар нависонда: ассалому алейкум, бехати ЗАГС агар занашро ҷавоб диҳад, ба суд кашида мешавад ва ё ягон штраф дорад дар ҳоли фарзанд надошта бошад, илтимос ҷавоб диҳед агар. Яъне ки бе ЗАГСа ҷидо кардан дар назар дошта бошӣ, не, ягон ҷавобгарӣ надорад. 99% оилаҳое ки ҷидо мешаванд ҳамин хеланд. Мисол бо тариқи исломӣ ҷавобшона метиҳанд ва баъдан дар суд метиҳанд барои бекор кардани акди никоҳшон. Боҷи давлата пардохт мекунанд, баъд тамом, ин ҳам қадар роҳ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунам. То наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.